Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Имрӯз ана вақт ёфтем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. Бисёр видеои зурай бардро заминҳои арзон ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад. Ҳамин бардро пула ҷамъ кардагӣ бошем, боварӣ дорам ки ай ҳамин видео ягон заминай, хонае, квартира мехаренда. Барои ки чизои арзон роҳӣ кардагӣ омада, имрӯз ман вақт ёфтам оз янвора гап мезанам. Марҳамат тамошо кунед, хулоса маҳқултон мешавад. Ва аз ки ҷое ки хона замин квартира дар корай дар комментария бинависед, ман аз ҳим иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хонаҳай, мошина чизе барои фурӯш дорен, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp бинависен бардро, мо дар видеоҳои оянда насиб иншоалло реклама мекунем. Ҳамин як дона лайки бепла маётон наброрен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. Ана ака мерем остоста. Зинда боши брат, ҳам видеои тара тамошо мекунем. Динане ки аз зимини девона ғалтида гай тарафаи Душанбе. Рост гап гуфти худат ки не то что арзон бигем ки бепул буд. дӯстони азизам, мегзарем ба якум эълони имрӯза. Бо диққат хишро ака гӯш кунем. Гӯш кардесен, сараш кардем. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа. гӯш кунем ба як бор дига. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа. 6 сотиқ заминай, ҳуҷҷато 100% овсвеча мегзаронӣ тамом. Раҳаш санфарш кардагӣ бидай, қарибишда мактабам ҳастай. Нархша 100 000 сомонӣ мега. Бисёр нархи хубайне ки бардро. 6 сотиқ замин дар ноҳияи Рӯдакӣ 100 000 сомон, ана бо арзонам мешидай. Ина номерош имо WhatsApp дора, дига маълумотоша да ҳамин рақамҳо ё занг мезанен, ё имо WhatsApp шуда менависен. дӯстони азизи замине десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Бисёри бардорои мо менависанд ки ай шаҳри Ваҳдат ягон замини арзон биё. Бардорои на як замини арзон ма дароӣ кардан, нархиш бовар ки бепулае. Оз ма гап мезанам, хушо гӯш кунед. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Шорухдай. 6 сотиқ заминай, ҳуҷҷатош 100% қариби заминда хонаҳо ҳастанд. Мақсад қариби заминда ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. Замин бардро ҷои ҳамворда, ина чиликшан нишон додисен, поёнда ҷои ҳамворда 1 километр ё 2 километр дуртар мактабам ҳастай. Нархи замин бардро ва хӯҳарои азиз 24 000 сомонӣ мега. Чӣ хел нархи зурае? 6 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат 24 000 сомон. Ина номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи дига. бовар ки сум мешид, ҳози ҳамин хонара мехаридам да, ки нархш арзонтаре. хушо гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Гачак. шаҳри Исор, деҳаи Гачак бардро 3 сотиқ замин дорад, 2 дархона. ремонташ миёнае, ҳуҷҷатош 100% овсвет ҳаст, ана фундаменти ошхона ва ҳамомаш рехтагиае. нархиш 140 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен, арзонам мешавад. дӯстони азиз, ина дута номерои телефоншам мондагиам. агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештар бигирен, да ҳамин рақамҳо занг бизанед. 140 000 сомон бардро, 3 сотиқ замин, 2 дархона дар шаҳри Исор. дӯстони азиз, тамошо кардесен охи. Мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бардорои замине десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, наздики молбозор бардро. шаҳри Ваҳдат наздики молбозор шуда будай, ай бозори Хайр 2 километр дуртар. 3 сотиқ заминай, 3 дархона, қатъи кайлдораш, фундаментош рехтагиай. гирдаш маҳкам, овсвет ҳаст, документош 100%. ана мактаб дар қарибишай, мақсад дар наздикишай бардро, мактаб дар қарибиш будай. нархиш 65 000 сомонӣ мега, боз камтарак савдо ҳам мешавад. замини хубайне ки бардро 3 сотиқ замин, ана 3 дархонара фундамент рехтагӣ, нархи 65 000 сомон дар шаҳри Ваҳдатай. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ. и соҳиби хона да бардро срочни пулш дар корай. касе ки тамошо кардесен бардро срочни пул дар корай. касе харидорен, занг бизанен, арзон мешава бо. хушо гӯш кунед.
срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи кулобод дабудай дар 5 сотиқ замин 3 дархона кардагиай ремонти хонаҳо бардро коробкай баня кайлдор дора ҳоҷатхона ҳамомам доштай ову свет ҳаст 15 та тахтаи 6 метраи дигаам дора бардро 15 та тахтаи 50 кас гуфтагиай дӯстони азиз бо як бор дига мегумтон ки срочна пулш дар корай дар ноҳияи ёвони ҳамин хона нархиш 85 000 сомон харидори аниқ бошен арзонам мекуна занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як хонаи навбатии дига ози хонаро гап мезанем баъд квартираода мегзарем бардро срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара ду дархона дора бардро кайлдорам доштай баняам доштай 8 сотиқ заминай ана нархиш 68 000 сомонӣ мега срочни пулш дар корай бо муомилаам мешава бардро ҷош созай 68 000 сомон бардро ана хай номерои телефонош ҳастай маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг мезанен ана хонаи арзона мехарен. бардро мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ лайкора фаромӯш накарда бошед ки ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода номи пешинаш Регар яхонага дар 10 этаж қарор дора 49 квадратни метр бардро ана шаҳри Турсунзода 4 микрорайонаш дабудай дом новостройкаи хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки срочна бояд квартираро фурӯшем қарибиш дар раи Калон мактаби 98-ам наздикш будай нархиш 150 000 сомонӣ мега бардро арзонам мешава номерои телефонош ҳаст маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз монда набошен мегзарем ба як квартираи навбатии дига бисёри бардор менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартира бисёртар монем бардори на як квартираи арзонтар барои шуморо ёфтам хушрӯ гӯш кунед квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе якхонага дар 6 этаж қарор дора 37 квадратни метр райони Фирдавсӣ дом чихеле десем бардро новостройка хонара ана мумкин ремонт карда битантона хай барои ки ҷа ремонт дора нависагиай соҳиби квартира мега ки дом тайёр мешава баъди 3 моҳ пас месупорем шава мақсад 3 моҳ пас месупорем ов дора канализатсия ҳамаи чӣ дора наздикиш да бозорча ҳастай қариби роҳи Калонай нархиш 130 000 сомонӣ мега арзонам мешава маълумоти бештар бардро занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба квартираи навбатӣ ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешинаш Қурғонтепа духонага дар 3 этаж қарор дора 25 квадратни метр ана райони Бохтариён домои пешинаи бардро хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки духонага бо арзон мешава срочни пул монда дар кораи савхози Файзалӣ шӯъбаи 3 қафои донишгоҳи электрикӣ нависагиай бардро нархиш 115 000 сомонӣ мега овозо гири бовар ке 115 000 сомон бардро духонага дар шаҳри Бохтар номи пешинаш Қурғонтепа занг бизанед. хоб монда набошед мегзарем ба квартираи навбатӣ ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан номи пешинаш Сарбан яхонага дар 4 этаж қарор дорад 26 квадратни метр домои пешинаи бардро хонара нав ремонт кардагиянд соҳиби квартира мега ки срочна як хонагаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Левакан пештар аз Сарбан Борбад 16 хона термос кондитсионер дора медрои зиндагӣ мекунӣ ремонтиш 100% ай нархиш 125 000 сомонӣ ай бардро нархи созайне ки 125 000 сомон як хонага дар шаҳри Левакан номи пешинаш Сарбан ай занг бизанен хай. хоб бисёри бардорои мо менависанд ки аз шаҳри Хуҷандам квартира бимонем бардорои нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд якхонага дар 2 этаж қарор дорад 24 квадратни метр райони ана Шел комбинат нависагия бардро райони Шел комбинат Исмоили Сомонӣ 213 домои пешинаи бардро хона хай ремонт дора мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ нархиш 150 000 сомонӣ мега харидори аниқ бошен арзонам мекуна марҳамат бардорои на занг бизанен як хонагара 150 000 сомонда бихарен дар шаҳри Хуҷанд ай номерои Тоҷикистонай бемалол занг бизанен.
дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 2 этаж қарор дорад 35 квадратни метр қариби бозори Корвон да будай. Дом новостройка хонара нав ремонт кардагианд. соҳиби хона мегӯяд ки срочна хонаи фурӯшӣ квартира бо як бор дига мегумтон тайёре барои зиндагӣ кардан пеши бозори Корвон да пишти 10 дарвоза. обтовӣ я 800 метр дуртар будай назди масҷиди Калон доми сеошиёнаи хона дар 2 ошиёнаш будай. як ҳуҷрага ремонти замонавӣ бо чизи чораш фурӯхта мешидай. ову барқиш доимиай. ҳуҷҷатош 100%. нархиш 155 000 сомонӣ. ба чизи чораш неки. нархи хубай занг бизанед. дӯстони азизами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. як хонага дар 3 этаж қарор дорад 34 квадратни метр райони Рудакӣ 24. домои пешинаи бардро хона ремонт дорад. чихеле дастурат десен ремонташ созай мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. соҳиби квартира мегӯяд ки доми амонатбанк будай садиқ мактаб дар наздикии хонаҳай шароитои хона созай мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳамсояҳои хубанд. нархиш 160 000 сомонӣ мега бардро. як хонага квартира дар шаҳри Норак 160 000 сомонӣ арзона мекадай. номерои телефонаш аст. маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизами бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза касе ки меҳмонен бардро подписатсия кунен ва ҳамуя дона лайки беплам ҳаётон наброрен ва касе ки то охири видеора қатима тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен бардро. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ када тамошо кардем. видеои моро ака баҳо бутен да бардро. 5 ака мисол чӣ хелае? баҳои 5 баландай да ака. бо як ду намонен. ам 5 бимонен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. зинда бошем бардро. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. зинда бошен. гапа бисёр накунем ки баъд бояд хеле дана мефора. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. хайр.